идомаи барнома нозирони минтахавии милитсия дар шаҳри Исфара бе иҷозат ба тадриси динӣ машғул шудани ду сокини маҳаллиро ошкор намуданд. ҳуқуқ вайронкунандагон дар хонаи худ ба ноболиғон аз адабиётҳои динӣ сабақ медоданд. иҷозатнома надоштан ва худсарона машғул шудан ба фаъолияти мударрисӣ боис шуд ки нисбати онҳо парвандаи ҳуқуқ вайронкунии маъмурӣ тартиб диҳанд. таълими динӣ додан дар ҳолатҳои пешбинӣ намудаи қонуни ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи озодии виҷдон ва иттиҳодиҳои динӣ баъди гирифтани иҷозатномаи давлатӣ мумкин аст. нозирони минтахавии шӯъбаи яки вазорати корҳои дохилӣ дар шаҳри Исфара ду ҳолати риоя нагардидани талаботи қонуни мазкурро дар ҳудуди маъмурӣ ошкор сохтанд. шаҳрванд Қоима Ҳамроева соли таваллудаш 1980 истиқоматкунандаи кӯчаи Навоии шаҳри Исфара дар хонаи истиқоматиаш ба 4 нафар ноболиғи аз 7 сола то 12 сола ба додани таълимоти динӣ машғул шудааст. куҷо таълим додин? Анемиҷанде миёмдам 4-5 духтарчаҳо ҳамсояҳо ва аввало ёд додам. ба ҳамин монанд фаъолияти ғайрирасмӣ яъне бе иҷозати мақомоти дахлдор таълимоти динӣ додан ба 2 нафар навраси 14 сола ҳуқуқ вайронкуниест ки шаҳрванд Валиева Зайнабхон соли таваллудаш 1953 сокини ҷамоати деҳоти Хонобод содир намудааст. ин ҳуқуқ вайронкунанда низ дар шароити хона ба шогирдони худ аз китобҳои динӣ сабақ меомӯзонид ки нозирони минтақавии милитсия ба қайд гирифтанд. ба маълумоти шаҳрвандон мерасонем ки дар шароити имрӯза дар кишвар донишгоҳу литсеҳои улуми ҷамъиятиву мазҳабӣ фаъолияти хуб доранд ва ҳоҷат ба фарогирӣ ба таълимотҳои ғайрирасмӣ нест. аз рӯи ҳарду далел барои беиҷозат машғул шудан ба тадриси динӣ дар асоси моддаи 474 кодекси ҳуқуқ вайронкунии маъмурӣ парвандаи ҳуқуқ вайронкунии маъмурӣ тартиб ва ҷиҳати чораҷӯӣ ба шӯъба оид ба кор бо динӣ назди мақомоти иҷроияи шаҳри Исфара ирсол карда шудааст.